дастовардо дар соли 2020 баровардам албомеро ки дар сол аз ҳама бештар гӯш кардам. Запис кардам аз ҳама фитҳои овозадори сола. Треки ҷаҳонӣ бо Lil Pump, топ 10 треке ки якумин шидан дар топ чартҳо. 8 клипи сабт кардам ки ҳар як кадомаш зиёда аз 10 миллион просмотр доранд. Аз ҳама гифи калон дар интернет кардам. Мерини нава ба Узбекистон бурдум. Харидам Cadillac Escalade, Mercedes-Benz S63 AMG, Mercedes-Benz V-Class. ҷавоҳироти қиматбаҳо ба арзиши 5 миллион рубл. Ресторан кушодум дар маркази шаҳри Москва. Яке аз беҳтарин випускҳои вечерни Урганда иштирок кардам. Аз ҳама интервюи дарозтарин дар дуд. Аз ҳама абсуждаеми артист шидам ва зани сол, музикант ва одами сол шудам. Зиёда аз 3 миллион доллар дар як сол кор кардам ва дар рӯйхати Forbes ворид шидам. Ҳамаи дастовардҳо бародаро танҳо дар соли 2020. Ҳозир мо 21 ша гап задагӣ нестем ки рӯйхат дар пешиву ҳеҷ яй. ҳоло вақти ба забон овардани калимаи Моргенштерн, одамо ба ёд намеоранд яроқи ҳарбиира ки сарбозои олмонӣ истифода мебурданд. Аз ному фамилияи репера Алишер Тагирович Моргенштерн. Алишер Тагирович Моргенштерн ба тамоми Россия машҳур аст ва ба ғайр аз ин тамоми кишварҳои СНГ мусиқиёиро гӯш мекунанд ва бо корҳои эҷодии ӯ шиносанд. Яъне чӣ хеле ки фаҳмидем бародаро, мувофиқи дархостҳои беҳадам бисёри шумо, випуски имрӯза мешавад дар бораи Алишер Тагирович Моргенштерн. Яъне ки дар ин видео шумо мефаҳмед чунин маълумота дар бораи ӯ, ҳаёти шахсии ӯ, чӣ қадар пул кор мекунад, як рекламаи ӯ чӣ қадар арзиш дорад ва чӣ хел ӯ машҳур шид ва дар ин кораш ӯра ки ёрдам дод, ки зидай, в общем офигенни маълумото. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, албатта ки Муҳаммад Шарипов. ва ба мухлисои ҷанговар бозингаро гуфтанем ки бародаро шумо метавонед дар шуғли дӯстдоштаихтон пул кор кунем. Ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен регистратсия кунем, бинем ба наздикӣ ки бозӣ дора, ки ҷанг дора. Агар угадат карда бутонен ходи сериявнаванира, шумо метавонед ки дар ин корихтон пул кор кунед. Ба ссилка даромадан регистратсия кунед. Фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардантон промокоди канала истифода барен ки ба ёрдами промокод шумо метавонед дар якум депозитон то 6000 рубла в зависимости аз суми мондагитон пул кор кунед. Ссилка промокод дар комментария закрепить дага. Рафтем. Биографияи Моргенштерн хеле ҳам ҷолиб аст. Номи асосии ӯ Алишер Тагирович Валиев аст. Ӯ ба дунё омадаги 17 феврали соли 1998 дар Башкирия. Ва ҷолибиш дар ин ҷа ҳамин ки чӣ хеле дар аввал гуфтем, номи аслии ӯ Алишер Тагирович Валиев аст. Не ки бародаро чиш дар ин ҷа ҷолиб аст? Ҳамуш ҷолиб аст ки Алишер Тагирович Моргенштерн ҳам ному насаби аслиш аст. Бале ин ҷаш ғайриёдӣ нест. Шумо ҳам ҳақ доред ки фамилияи падартон қатӣ бигардед ё ин ки фамилияи модартон қатӣ. ягон кас ягон чи намега шумора. Чӣ хеле ки ҳозир шумо мебинен, фикр мекунед ки ҳамин хел ӯ ба дунё омадаги не бародаро. Тақдири Моргенштерн аз аввал ин қадар ширин набуд. Падару модари Алишер ҷидо мешаванд вақте ки ӯ хеле ҳам хурдсол буд. Номи модари Алишер Марина Моргенштерн аст. Алишер двоюродни бародар дорад, Максим Моргенштерн. ин одама касе мешиноса ки проекти Дом-дувара тамошо мекунад. Фикр мекунам ки хеле одамон дар канали ман нестанд ки Дом-дувара тамошо кунанд. Ва ба ғайр аз ин Максим хоккеисти номӣ аст. По национальности Алишер ним русай, ним башкир. Албатта фаҳмоай ба он факте ки Алишер ба дунё омадаги ва ба воя расидаги дар Башкортостон. Алишер аз хурдсолиш хеле ҳам интереси сахт дошт дар мусиқӣ. Бештару завқ дошт дар русский рэп ва гӯш мекард эҷодиёти гуфа. Алишер пул кор кардана аз сини 16 солагиш сар мекунад, аз автомойка то курьера. Леки ҷавон хеле зуд дарк мекунад ки завқи бештар ӯ дорад дар корҳои эҷодӣ. аз чӣ хотире ки аллакай дар синни 12 солагиш ӯ навиштани сурудҳоро бо стили хип-хоп оғоз мекунад. Ягона сутун ва одаме ки ӯро дар ин кори худаш дастгирӣ мекард модараш буд. Як вақто модараш ба сафар мебарояд ва аз уҷа барои Моргенштерн як студийни микрофон мехарад ки микрофон ӯ қадар қимат ҳам набуд. Тақрибан ба качества қариб чени качестваи микрофони ма буд. Пеш аз сурудоша дар интернет паҳн кардан, Алишер Моргенштерн якумин суруди худша сабт карда ба рафиқаш нишон медиҳад ки ӯ хеле ҳам хуб баҳо метаҳад ин суруда. ин кор ба Алишер маъқул мешавад ва як илҳом, як талчок мешавад ки сурудша дар интернет паҳн кунад бо псевдоними Денис МС. бале бародаро, дар учен Моргенштерн набуд. асосан дар вақт сурудҳои ӯ дар мавзӯи оддӣ буд, мавзӯҳое ки ҳозира реперо сарояндаҳо менависанд: ишқ, ҳаёт, марг, ҷанг. соли 2010 Алишер Моргенштерн бо рафиқаш бо псевдоними Белой АП сабт мекунанд клипа бо номи
мы выше облаков, яъне ки мо аз абрҳо баландем. Аввалин қадамҳо барои машҳур шиданаш YouTube проект мешава бо номи Easy Rap, ки дар ин проект ӯ пародировать мекард, яъне ки тақлид мекард популярни реперора. Клипи Дики Инсония ва албоми Хепми хеле ҳам дебюти хуб мешаванд барои Алишер Моргенштерн. Ин сурудҳо ба релиз 17 феврали соли 2018 мебароянд. Ман намедонам бародора ин совпадени случайност ё ин ки ира Моргенштерн запланировать кардаги, яъне ки кадом совпаденира ма гуфтестам. Яъне ки релизи клипош 17 феврал. Ба ёдтон назад 17 феврал ба дунё омадаги худи Алишер Моргенштерн ва релизи ин сурудош ҳам ҳамун рӯзу моҳ мебарояд. Возможно ки специально запланировать кардаги Алишер барои чӣ хотир ки тамоми корои ӯ беплан нест, бенақша нест. Шумо оиди фикрот наметонед дар комментария бинависед. Оё ин кор случайност ё ин ки нақша қатъия? Алишер дар соҳаи маркетинг яке аз гениё ба ҳисоб меравад, яъне ки чӣ гуна худаш хича популярне мекунад, чӣ гуна куна ки одамо ӯро гӯш кунанд, чӣ кор куна ки ҳамеша дар хайр боша, ҳамаеро заррани нақша мекаша, планировать мекунад. Ба он нигоҳ накарда ки дар хел видеош мега ки ё хичон спонтанно случайно мешавад. Не, ӯ нақша дора. Агар интерес биёд дар комментария бинависед, мо дар ин бора видео мекунем. Бале бародор ҳастай одамое ки Алишер Моргенштерн давомахул нестай. Не ки ба ин нигоҳ накарда Алишер айни замон интернета кафондагия бигем мешавад. Не ки ҳамин гуна кафондан соли 2018 ҳам буд. Ӯ як видео сабт мекунад ки дар аввалаш як рекламна интегратсия буд ва охири видео просто чорни экран ва дар ҳамин видео 500 000 рубл кор мекунад ки баъдан 100 000 рублша реална месӯзонад. 2 сентябр ӯ клип мебарорад бо номи Вот так. 4 октябр Алишер Моргенштерн дар каналаш ҳама видеоша скрит мекунад, яъне ки маҳкам мекунад. А баъди 9 рӯз боша албом мебарорад бо номи До того как стал известен, пеш аз оне ки маъшҳур шидам, ки албом иборат буд аз сурудҳое ки Алишер Моргенштерн пеш аз маъшҳур шиданаш нависондагӣ буд. Албоми баъдие ки музикант соли 2019 мебарорад ном дошт Табассум ки дурак. Якумин тури консерти Алишер Моргенштерн соли 2018 баргузор гаштагӣ ва баъдан соли 2019 ҳам боз як тури дигар сар мета. Но гуфта намонад ки Алишер Моргенштерн продюсер надорад. Ӯро дар корҳои эҷодиш ёрдам мерасонанд танҳо рафиқҳои хеле ҳам наздикаш. Алишер Моргенштерн активни YouTube канал дорад ки дар айни замон зиёда аз 10 миллион подписчикаи дар ӯ канал. Аз ҳама клипҳои популярне ки дар канали ӯ аст. Кадилак ки бо репер LJ хондагиай айни замон дар вақти сабти ҳамин ролик 119 миллион просмотр дорад. Реп бо Тимати Эл Проблема ки 117 миллион просмотр дора, Новый Мерин 113 миллион просмотр ва баъдан Кристал Моет 81 миллион просмотр ва баъдан сурудои Моргенштерн ҳамихе рафтан мегирад поёнтар аз 60 миллион просмотр. Канали Моргенштерн дар рейтинги Forbes дохил мешавад ҳамчун яке аз каналҳое ки аз ҳама доходи калон доранд дар Россия. ва бародарое ки дар Москва қарор доранд ва мехоҳанд ба ҷойҳое бираванд ки як чанд маротиба бештару хубтар кор кунанд, бародаро имконият ҳастае ки шумо бирен ба Южный Корея, Литва ва Полша. Аз уҷо бародаро приглашение, яъне ки даъватнома барои ҷои кор пешниҳод шудагиай дар номарои WhatsApp ки дар рӯи экран дестен алоқа кунен. Барои чӣ гуна уҷа рафтан, чӣ гуна виза кардан ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд, ёрдам метан. Танҳо WhatsApp дора бародаро алоқа кунен ба боварӣ 500%. Аз реклама Алишер Моргенштерн дар вақти сабти ҳамин ролик $470,000 кор мекунад ки албатта ин рақам рӯз аз рӯз зиёд шидан мегиранд. Ва акнун мегзарем бо ҳаёти шахсии Моргенштерн. Якумин бор Алишер Моргенштерн ошиқ мешавад дар синни 16 солагиш. ҳатто ӯ вохӯрдана бо якдигаришон оғоз мекунад. Не ки вохӯрдан дуру дароз давом намекунад. Аз чӣ хотир ки арӯсаш мефаҳмад ки дар яке аз вечеринкаҳо Алишер Моргенштерн ӯра изменият мекунад, яъне ки бо дигар кас меқапаш. Аз соли 2018 Алишер дигар духтара меёбад ки номаш Диляра аст. Ӯ тақрибан давоми 1 сол вомехӯранд ва баъдан ҷидо мешаванд. Не ки отношенияи хубшона байни якдигариш, яъне ки ҳамчун дӯст ҳифз мекунанд. баъди ҷидо шудан арӯсаш, яъне ки Диляра дар YouTube канал мекушояд ки дар уҷа дар бораи отношенияшон бо Моргенштерн гап мезад. Албатта ки Алишер намехоҳад ки ҳаёти шахсии ӯра мухлисош бидонанд ва мухлисош танҳо метавонанд ки фикр кунанд действительно ӯ қати ки вомехӯрад, қати ки мегарда, чӣ кор мекунад. Не ки аз интервюи ӯ ки дар канали дуд гузашт ҳамин қадарша фаҳмида метавонем ки ӯ боз якҷоя шидагиам бо Диляра. Ва ба ғайр аз ин дар яке аз клипҳои Алишер Кристал Майо иштирок мекунад Диляра. Дар интернет бисёр суратҳо ва дар бисёр клипҳош дида мешавад ки Алишер Моргенштерн дар байни духтарои хеле ҳам зиёда. Аз ҳамин хотир мо метавонем бифаҳмем ки ба ғайр аз доштани пулу мол ӯ аз камбудии духтаро ҳам танқисӣ намекашад. Ҳамин хел овозҳо буд ки ӯ отношение дора бо Клава Кока ва баъдан маълум мешавад ки просто гапу чапу овозай. Ва ин овозаро мо метавонем бифаҳмем ки ба
чӣ сабаб баромадагӣ? Ба он сабабе ки ӯ як клипи дошт бо Клава Кока ки агар клипа бинӣ фикр мекунӣ ки ваҳднашини хеле ҳам наздик доранд. Не ки Алишер ин гуна корора қасдан мекунад то ки хайпават шава, яъне ки ҳама дар ин бора гап занад. То чанде ки одамо бештар гап занад, ҳамон қадар популяр нишидан мегирӣ ва нархи рекламаи хистан мегирад. Всё просто. Талчоки хеле ҳам баланди ӯ барои популяр нишиданаш и клипи нови Мерин мешава ки охирони тобистони соли 2019 баровардагӣ буд. Айни замон и клип 103 миллион просмотр дорад. Дар охири ҳамон сол Алишер Моргенштерн иштирок кардагӣ дар клипи Грустная песня, Суруди ғамгин, дар якҷоягӣ бо Трилпил ва Егор Крид. Яке аз солҳои бобарортарин барои Алишер Тагирович Моргенштерн мешава соли 2020 ва албатта ки соли 2021 мо метонем ки соли ӯ бигем, не ки информация хеле дароза, агар ки ҷилаюши боша ва видеоро дастгирӣ кунанд, мо дигару фактора дар бораи одам албатта ки ба навор мегирем. Легендарный пыл, яъне ки чанг ки Алишер Моргенштерн дар прямой эфир дар чашми тамошобино сабт кардагӣ тамоми рекордҳои ютуба зад дар муддати 7 рӯз ва ҳамчунин музикант сабт кардагӣ суруду клипҳо бо ҳамин хел саврояндаҳои маъшур ба монанди Тимати, Егор Крид, LJ, Клава Кока ва Витяка. Алишер Моргенштерн як бора дар Д рейтинги Forbes ҷойгирӣ шудагӣ. ӯ дохил мешавад дар топ 15 бойтарин блогерои Россия ки доходи солонаи ӯ $1.5 миллион дар бар мегирад ва ба ғайр аз ин Алишер Моргенштерн дар антирейтинги российский YouTube қарор дорад, яъне ки рекорд задагӣ бо количествои дизлайк. Агар касе бидона дар комментария бинависен дуэти Тимати бо Гуф ки аз ҳама дизлайк бисёр гирифтагӣ буд, клипи Моргенштерн бо номи Паси рекорди инора зад ки дар вақти сабти ҳамин ролик и клип 2.5 миллион дизлайк дорад. Яъне ки чӣ хеле ки меган чорни хайп тоже хайп ва дар ин бора дар бораи як одами дига мо метонем ки видео снимат кунем ки дар чорни хайп хестагиай. И ҳаст угадат кунем кияй, дар комментария бинависем 5 сония вақт 5 4 3 2 1. Бале, Мадина Басаева. Агар ки бухоҳен мо дар бораи ин шахсам видео мекунем ки чӣ хел популяр нишид ва в общем чӣ информация ки дар бораи Алишер шунавидем, метонем ки ҳамин хел дар бораи ӯ одамам видео кунем. Ва чӣ хеле ки фаҳмидем Алишер Моргенштерн мехоҳад ки дар ҳама рейтинго якум боша ва ҳамин хел ӯ якумин зани сол мешава, яъне ки дар конкурс ғолиб мешава. Дар вақти сабти ҳамин ролик охирон клипи Алишер Моргенштерн и аристократае ки дар давоми 4 рӯз 11 миллион просмотр гирифтагиай. Ҳамаи шаҳодат метавонад ки рӯз аз рӯз популярности Алишер Моргенштерн дар байни тамошобино ва истифода барои интернет боло рафтан гирифтааст. Ҳамаи аз хотири он аст ки ӯ аз эксперимент кардан наметарсад ва ҳама вақт ҳаракат мекунад ки ҳамун чизеро ки тамошобин гӯшкунанда мехоҳад ҳамун чиза барои аудитория бита. Ва чӣ хеле ки гуфтем бародаро, дар бораи Алишер Моргенштерн бисёр информатсияи нав аст. Мо ҳамаеро дар як видео ҷо карда наметонем, аз хотире ки дар умуман дар бораи ҳамин одам хоҳиш кардем, мо хоҳиши моро рад намекунем, марҳамат видео кардем. Агар бинем ки видеоро хуб дастгирӣ кардем, албатта дар бораи фактҳои нави Алишер Моргенштерн мо видео мекунем, яъне ки чӣ хел ӯ аз як албом $1 миллион кор мекунад ва ҳамин хел албоми $1 миллион ӯ якта кардагӣ нест. Дар бораи Алишер Моргенштерн чӣ фикр дорем бародаро, фикрахатна дар комментария бинависен. Видеои страшни бихоҳен, страшни ки дар асоси воқеӣ сабт шудагӣ, хеле страшни ҳавои не ба канали нав гузашта тамошо кунем ки ССЫЛКАЙ канал энами куллаки дар болои видео баромадагиай. Ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.